Дуруд бинандаи арҷманд, Тоҳири Сафар ҳастам бо хабару гузоришҳои тоза. Имрӯз чоршанбе, 5 январ, шуморо аз студияи Радиои Озодӣ аз Прага ҳамроҳӣ мекунам. Дар ибтидо нигоҳе меандозем ба мавзӯъҳои муҳими барнома. Тазоҳурот дар гӯшаҳои гуногуни Қазоқистон идома кард. Эътирозгарон ба чанд бинои ҳукуматӣ дар Алмато юриш бурданду якеро ишғол карданд. Роҳкиро дар шаҳрҳои Душанбе, Чаноқ ва дар дохили шаҳри Хуҷанд, маркази вилояти Суғд, боло рафт ва шикоятҳо ҳам зиёд шуданд. Таксиҳо 200, 250, 300 мегиранд. Мо папутиҳои намебинем. Камбағал, ҳама бо камбағал шудем. Чӯпонӣ дар Туркия барои сохтани зиндагӣ дар Афғонистон. Ин касби қадимӣ як кори сердаромад барои муҳоҷирони афғон дар Туркия шудааст. Ҳамин Туркия омадем барои коргарӣ, ба хотире ки як луқма нон дар пул ҷур кунам барам Афғонистон. Ва шурӯъ мекунем аз Қазоқистон, ки тазоҳурот ба зидди ҳукумат дар он ҷо идома дорад. Рӯзи 5 январ гурӯҳе аз тазоҳургарон ба бинои ҳукумати Алмато, пойтахти собиқи Қазоқистон, юриш бурданду ва дар видео дида мешавад, ки гӯшае аз ин бино месӯзад. Маъмурони полиси Қазоқистон ҳам барои пароканда кардани тазоҳургарон аз норинҷакҳои гиҷкунанда истифода бурданд. Бори аввал аст дар як даҳсолаи ахир Қазоқистон шоҳиди чунин буҳрон мешавад ва ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод ин мавзӯъро аз наздик пайгирӣ дорад ва дар студия бо мост. Мирзонаби, шумо бо ҳамкоронамон аз бахши қазоқӣ суҳбат доштед ва коршиносону ҳалқаҳои сиёсии Қазоқистон дар бораи тазоҳурот, ки ғайриинтизор доман зад, чӣ мегӯянд? Дар воқеъ аксарият ба ин нукта ишора мекунанд, ки авзоъ дар Қазоқистон тавре аз назорат хориҷ шуд, ки ҳукумат интизор надошт, чун фикр мекард гурӯҳе ки бо нишони эътироз аз болоравии қимати маводи сӯхт як роҳро бастанд, ором мегиранду дигар хона ба хона мераванд. Аммо баръакс, тазоҳурот дар шаҳрҳои дигар сар зад ва акнун ҳукумати Қосимҷомар Тоқаев мехоҳад аз як тараф бо зур, аз ҷумла эълони вазъи фавқулода, ва аз тарафи дигар бо пешниҳоди имтиёз ба мардум вазъро ором кунад. Ӯ аз ҷумла гуфт, ки нархгузории маводи аввалия аз тарафи давлат назорат мешавад, барои ҳимояти иҷтимоии кӯдакон бунёде таъсис медиҳанд ва мисли инҳо. Истеъфои ҳукумат ҳам як нав гузаште ба талаботи эътирозгарон хонда шудааст, ки онро солҳои дароз ба ислоҳоти бесамари иҷтимоӣ ва иқтисодӣ муттаҳам мекарданд. Ба гуфтаи таҳлилгарони қазо, муроҷиати Қосимҷомар Тоқаев ба мардум ҳам баёнгари он буд, ки худаш дарк накардааст, ки решаҳои рӯҳии эътирозӣ амиқтар аст ва сабаб мушкилоти зиёди иҷтимоӣ ва иқтисодӣ аст, ки дар ин кишвар саршор аз манобеи нафту газ ҷамъ шуданд. Ва Мирзонаби, тазоҳурот дар Қазоқистон аввал ба сабаби боло рафтани қимати газ тавре гуфтӣ оғоз ёфт ва сипас шиорҳои тазоҳургарон сиёсӣ шуд, аз ҷумла талаби рафтани раҳбарони кишвар. Назарҳо дар ин бора чӣ ҳаст? Воқеан дуруст таъкид кардед, Тоҳир. Дар ин бора таҳлилу мусоҳибаҳои зиёде дорем, аз ҷумла аз ҳамкоронамон аз бахши қазоқии Радиои Озодӣ. Таҳлилгарони қазоқ мегӯянд, ки соли 2019, 3 сол пеш, дар остонаи интихоботи риёсати ҷумҳурӣ дар гӯшаҳои гуногуни Қазоқистон ҷомеа фаъол шуд ва талаботи сиёсӣ ҳам пеш гузоштанд. Онҳо умедвор буданд, ки бо омадани Қосимҷомар Тоқаев, ки Нурсултон Назарбоевро иваз кард, вазъ тағйир меёбад, интихоботҳо озодона сурат мегиранд, аҳволи зиндагии мардум беҳтар мешавад. Аммо дар таҳлилҳо мебинем, ки ваъдаҳо дар бораи гулгулшукуфо кардани Қазоқистон пӯчу беасос баромадааст. Дигар ин ки мардум дигар аз ҳукумат наметарсанд ва сари он андеша мекунанд, ки чаро дигар кишварҳо пеш мераванд ва Қазоқистон бо ин ҳама имконоту сарвати табиияш аз ҷой намеҷунбад. Дар умум, ба навиштаи таҳлилгарон, рӯҳии эътирозӣ дар Қазоқистон сабабҳои зиёде дорад, аз ҷумла ноқаноатмандӣ аз вазъи феълӣ, ноумедӣ аз ҳукумат, ки ба ваъдаҳояш вафо накард, ва лабрез шудани косаи сабри мардум, ки солҳои дароз умедвор буд авзоъ ва зиндагишон беҳтар мешавад, вале интур нашуд. Ташаккур. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод буд, ки дар бораи таҳаввулот дар Қазоқистон ва сабабҳои тазоҳуроти мардум суҳбат мекард. Қимати роҳкиро аз шаҳри Хуҷанд, маркази вилояти Суғд, ба шаҳри Душанбе дар чанд рӯзи ахир боло рафтааст. Ронандагон роҳҳои баставу боло рафтани қимати ҳаракат дар роҳи Душанбе-Чаноқро сабаби афзоиши қимати роҳкиро меноманд. Гурӯҳи дигар мегӯянд, теъдоде аз мусофиркашҳо худашон ҳар қадар ки хостанд қиматро худсарона боло мебаранд. Вале дар миёни ин ҳама баҳсҳо ҷайби ҳамон муштариёни оддиву мардум зарар мебинад. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Онҳое ки ин шабу рӯз аз вилояти Суғд ба Душанбе сафар мекунанд, аз боло рафтани қимати роҳкиро шикоят доранд. Агар чанд рӯз пеш онҳо метавонистанд бо 100 то 150 сомонӣ аз Хуҷанд ба Душанбе расанд, акнун роҳкиро тақрибан як баробар қимат шудааст. Ино таксиҳо 200, 250, 300 мегиранд. Мо по путиҳои намебинем. Камбағал, ҳама бо камбағал шудагӣ. 100, 80 намехел. Таксиҳо ба сабаби вай қимат кардагӣ бошанд, ба сабаби барфми ё дига масъалаами? Барф. Мусофирон ин афзоишро ба оғози таҳсил дар донишгоҳу донишкадаҳо рабт медиҳанд. Ронандаҳо мегӯянд, барфбории шадиди чанд рӯзи охир ҳаракати нақлиётро дар шоҳроҳи Хуҷанд-Душанбе душвор кардааст. Рӯзи ман се шофёрро пурсон кардам, шофёрро мегӯяд, ки барф вазмин, хеле вазмин аст. Нарху навои ҳозираш ба нарху навои тарозуҳо хеле мушкил аст. Дина ман сафар кардам, омадам, ман нафаҳмидам, ки тарозуҳо аз рӯзи якум қимат шудагӣ аст. Ман нафаҳмидам рӯзига. Манам пурсон кардам, гуфтам аз рӯзи якум, аз числои якум уже тарозуҳо нархош дига шудагӣ аст. Иши барои ман мушкил аст. Барои ман мушкил аст, ки ман мисол 50 сумтиям хезам, ё 50 сумтиям барои мошина хезам, барои ман мушкил аст. Хуҷанд то Сарводая ҳозир 80 гуфтаистам, ман гуфтаистам 70 мекам, лекин 50 буд. Ҳам хел буд? 50 буд. Таксист айбдор не. Ва бензини газ. Дар ҳамин ҳол масъулони терминали Суғд гуфтанд, гароншавии роҳкиро дар фасли зимистон ба нархгузориҳои Вазорати нақлиёт вобаста аст. Нархи расмӣ тибқи муқаррароти Вазорати нақлиёт аз 1,5 сомонӣ то 3 сомонӣ барои ҳар як километр муайян шудааст. Барои як нақлиёт аз рӯи ин нишондод ба ҳисоби миёна 800 сомонӣ рост меояд. Вале мусофирон мегӯянд, дар баъзе ҳолат мусофиркашонҳо аз меъёри муайянкардаи Вазорати нақлиёт низ зиёдтар пул мегиранд. Масъулони назорати нарх дар роҳҳо мегӯянд, роҳпулии мусофиронро ронандаҳое баланд мекунанд, ки ғайриқонунӣ фаъолият мебаранд ва аз зиёдшавии мусофирон истифода мекунанд. Онҳо мегӯянд, на ҳама кирокашҳо санади лозимии кору молиётсупориро доранд ва назорати пурраи онҳо ғайриимкон аст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Бар асоси қонуни авф аз ҷавобгарӣ озод шудани як афсари милиса, хешовандони Меҳроҷиддин Гадозода, як сокини шаҳри Ваҳдатро озурдаву нигарон кардааст. Ин ҷавон ва падари се фарзанд 8 моҳ пеш баъди боздошти маъмурони милиса дар ҳолати ғайриоддӣ ҳалок шуд. Хешовандони Меҳроҷиддин мегӯянд, ҳалокати писарашон тасодуф набуд ва бояд гунаҳкорон ҷазо бигиранд. Гузориши Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдуллоҳ дар ҳамин бора аст. Касоне ки нисбати фарзанди ман ба ҳалокат расондагӣ ба назди қонун ҷавобгар карда шавад. Ин хонавода бо гузашти 8 моҳ аз марги писар мотам дорад. Мегӯянд, бо вуҷуди талошҳои зиёд ба пурсишҳои худ дар бораи марги ягона писарашон Меҳроҷиддин посух наёфтаанд. Авфи як капитани милиса, ки ба марги фарзанди хонавода айбдор мешуд, нигаронии онҳоро бештар кардааст. Нисбати вай ягон чорае надиданд. Чора дида нашуд. Вақте ки мо ба он ҷо ҳузур доштем, даромадем, нисбати вай афв эълон намуданд. Ва аз ин тоқат накарда духтарчаам маззаш гурехт ва ман худамро гирифта натониста ба онҳо ҷангу ҷанҷол бардоштам, барои он ки беадолатӣ буд дар ин ҷо. Ва мо дар он ҷо дигар имзо нагузоштем ва ягон ҳукми ин суд бароварда, барое ки ноодилона буд, мо имзо нагузоштем дар он ҷо ягон чизро. Меҳроҷиддин Гадозода рӯзи 10 апрел баъд аз чанд соати боздошт аз сӯи маъмурони милиса ҷон бохтааст. Ба гуфтаи Вазорати умури дохилӣ, ӯ бо ҳадафи фирор худро аз ошиёнаи сеюми шӯъбаи корҳои дохилаи Ваҳдат ба замин партофтааст. Пайвандонаш иддао доранд, ки Меҳроҷиддин аз шиканҷаи кормандони милиса фавтидааст ва бояд омилони марг ҷазо бигиранд. Ягон далелаш набуд, камераҳои назоратиро ба мо нишон надоданд, ягон чи ба мо нишон надоданд нисбати ин. Намонданд, ки ман ҳатто утоқи корие, ки вай афтода ба ҳалокат расида буд, бибинам ва либосҳое, ки дар чӣ ҳол вайро ба ҳукми зӯрӣ ба қатл расонда буданд, ман вайро бибинам. Ба мо нишон надоданд. Дар робита ба марги ҷавони 31-сола додситонӣ ба зидди капитани милиса Хушвақт Файзуллозода барои хунукназарӣ парванда боз кард ва пас аз чанд моҳ додгоҳи Ваҳдат ӯро бар асоси қонуни афв аз ҷавобгарӣ озод кард. Ин корманди собиқи милиса аз суҳбат ба Радиои Озодӣ худдорӣ намуд. Хонаводааш бе суҳбати видеоӣ гуфтанд, ӯ гуноҳе накардааст. Мақомоти тафтишотӣ низ намехоҳанд дар бораи ҷузъиёти марги ин ҷавон суҳбат кунанд. Хонавода ва адвокати марҳум Гадозода талаб доранд, ки барои марги ин ҷавон ба иттиҳоми ҷой доштани шиканҷа парванда боз шавад. Адвокат якчанд дархостҳо оиди ҳамчунин дида баромадани сабти видеокамера ва якчанд дархостҳо оиди гузарондани экспертизаҳо, оиди гузарондани як қатор ҳаракатҳои тафтишотӣ пешниҳод кардагӣ буд, аммо бо ҳар баҳона гӯем, амин чанд дархостҳо қонеъ нагашта буд. Наздикони Меҳроҷиддин, ки аз ӯ се фарзанд мондааст, мегӯянд, талош барои муҷозоти омилони марги ӯро идома хоҳанд дод. Хонаводаи Меҳроҷиддин Гадозода бо норозигӣ аз қарори додгоҳи шаҳри Ваҳдат ва таҳқиқу тафтиши парвандаи марги ӯ ба Додгоҳи Олии Тоҷикистон шикояти кассатсионӣ намуданд. Ҳоло маълум нест, додгоҳи олӣ дар нисбати парвандаи марги ӯ чӣ тасмиме мегиранд. Алишер Зарифӣ, Шаҳлои Абдуллоҳ, Радиои Озодӣ, Душанбе. Барномаро идома медиҳем. Теъдоде аз муҳоҷирони муқими Туркия дар ин ҷо барои дарёфти рӯзӣ ба пешаи қадимае роҳ оварданд, ки музди хубе ҳам дорад. Аз миёни ҳазорон нафар муҳоҷири афғон садҳо нафарашон ба чӯпонӣ машғуланд, ки ба гуфтаи худашон хубӣ ва айни замон мушкилот ҳам дорад. Гузориши Садои Амрикоро дар ин бора ҳамкорам Каю Марсиято тақдим мекунад. Чӯпонӣ дар байни муҳоҷирони афғон дар Туркия ба як пешаи серхаридоре табдил меёбад, чун кори серпул аст, ки пайдо карданаш осонтар аст. Забеҳулло Афғон, ки аз ҷангу фақр аз Афғонистон гурехтааст, дар наздикии Анкара, пойтахти Туркия, чӯпонӣ мекунад. Ман инҷа тақрибан 4 сол меша дар Туркия омадам. Инҷа як сол меша чӯпонӣ мекунам. Дига меша, патрони манам хуб аст. Буза мечаронем, 700 та буз аст, ду нафар ҳастем. Теъдоди расмии паноҳҷӯёни афғон дар Туркия маълум нест, аммо тахмин мешавад, ки бештар аз 300 ҳазор нафаранд. Аксарият баъди ба қудрат расидани Толибон дар моҳи августи соли гузашта ба ин ҷо омаданд. Чӯпонҳо мегӯянд, агарчи кор сахт аст, вале музди кор бад нест ва тақрибан 300 долларро ташкил медиҳад. Ҳамин Туркия омадем барои коргарӣ, ба хотире ки як луқма нон дар пул ҷур кунам, برم افغانستان کار زندگی واسه خودم جور کنم و اینکه مثلا سختی و زحمتگی اینجا آمدیم، ولی اینجا مثلا خوبه. حقوقم همین 3000 میده، 3300، خوبه بنده خدا، خدا رو شکر. اما نه همه از شرایط کار راضی اند. ما مجبور هستیم اینجا کار میکنیم. اگه نه مجبور نمی بودیم، میرفتیم افغانستان، میرفتیم ما افغانستان دیگه. با اینجا باران میباره، اینجا خیلی سخت است دیگه. به خاطر مثال میرم که سرد است اینجا، خیلی سرد است، خیلی. اما اکثر پناهجویان میگویند به این زودی ها به افغانستان برگشتن نمیتوانند و به خصوص در زمانی که طالبان در آن حکومت میکنند. Додситонии вилояти Хатлон ҷанҷоли як афсари баландрутбаи Вазорати корҳои дохилӣ бо сартабиби беморхонаи марказии ноҳияи Ҷайҳунро таҳқиқ мекунад, ки зимни он аз аслиҳа истифода шудааст. Чанд моҳ баъд дар мақомоти интизомӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки зимни даъвое дар шаби соли нав Пӯлод Барфӣ, сардори шӯъбаи умури дохилии Ҷайҳун, ба пешонии Ҳомиҷон Абдулҳамидзода, сартабиби ноҳия, тапонча гузошта ва пас аз кашмакаш ба ҳаво ду тир андохтааст. Ахбори Озодӣ инҷо ба поён расид. Сипос, ки бо мо будед. Хабару гузоришу видеоҳои бештар дар вебсайти озодӣ.орг.